салом, як хабар. барои истифода аз хизмати фолбин ҷодугарон ва сеҳрдонон дар Тоҷикистон акнун ҷавобгарӣ маъмурӣ муайян шуд. Минбаъд шаҳрвандоне ки ба назди фолбинон ҷодугарон ва сеҳрдонон рафта аз хизмати онҳо истифода менамоянд ба ҷавобгарӣ маъмурӣ ҷалб гардида аз 3750 то 4500 сомонӣ ҷарима карда мешаванд. раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар телеграм-канали худ навишт ки ба моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ илова як ворид гардид. Депиён минбаъд шаҳрвандоне ки ба назди фолбинону ҷодугарон рафта аз хизмати онҳо истифода менамоянд ба ҷавобгарӣ маъмурӣ ҷалб гардида аз 50 то 60 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима карда мешаванд. ҳоло як нишондиҳанда дар Тоҷикистон барои ҳисобҳо 75 сомонӣ аст. пешниҳоди ҷазо барои истифодаи хадамоти фолбину ҷодугарон пештар аз сӯи ҳукумати ҷумҳурӣ ба парлумон ироа шуда буд. аз ин манбаъ миллионгир борди асосӣ 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 30 000 сомонӣ бурд карда мешавад. ҳамагӣ бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчии бозӣ бурднок шав. зед мобайл роҳи ту ба сӯи миллион. хабарҳои бештар дар телеграм-канали Азия Плюс.